Салому алейкум, шербачои Норак, лайкора бизанед. Бародар ай Норак омад, номаш акай Ара ном дора. Ака, ахи дар ҷои ай ҷо биёр, аки. Ай пеши вокзал. Бачаҳои Норак, лайкора бизанед, подписаться кунед. iPhone 16 Pro Max пачкара акция кардагим, 1400 сомон, бародар. iPhone 16 Pro Max акция 1400 сомон. Бе сурат севгазаш това ина, бародар, сурат севгазаш метова. Пачка, пачка телефоно 1400 сомон акция кардагим, бародар. Норак рафти, на хеб қав да бали гушмо, хеб гу сурат хеле нахапи, ака, фаҳмиди? Хеле ранги чи, хеле ранги, хеле хеб қапиш, сурат севгазагиш битова. Чи хеле Душанбе да хеле қапан, сурат севгазагиш метова. 1400 сомон iPhone 16 Pro Max Таиланд додесем, бародар, акция кардем. Лайкора бизане, видеои нав нав мекунем, бародар. Шумо дамия одамо да чӣ гуфтани, яка биям бигирам, раван. Ина, бачаҳои Норак, лайкора бизане, видеои нав нав мекунем. Шумо дамия кадом ай Норак, ай Кулоб, ай Данғара, ай Нуд, ай сари Хусур, ай любой ҷумъен миен, 1400 сомон мегирен, мерен. Бо плюс ҳамиш хубай магазин яка исмо ки дар хона то телефонои беу дорем, биёрем, битем боло шуфтен, телефонои пачка, пачка, бародарон, меем. Я бародар ай ҷои хидака и бародар ай сари Хусур ай омад, идам я телефон метумозӣ. Лайкора бизанем, видеои нав нав мекунем. Шумо намия дар паноҳи Худо бошем, бародаро. Подписаться то набурен, кадомитон мием, бародаро, қарған беранг, бародар, ина мехарам, мегирам, мерам центри ям Норак, дабра катайка бугар. Ина, бародаро, дар паноҳи Худо бошем.